بنا به اطلاع منبع‌ها 16 январ Адам Қодиров писари 18 солаи раҳбари Чеченистон Рамазон Қодиров дар садамае дар шаҳри Грозный маҷрӯҳ ва бистарӣ гардид. Мақомот ва ҳам матбуоти давлатӣ дар Чеченистону Русия хомӯшанд. Тибқи итлои расида аз манбаъҳои қобили эътимод, афсари қатории бозрасии давлатӣ масъули ин ҳодиса номида шуд, зеро барои ҳаракати корвони Адам Қодиров роҳро набастааст. Ин садама ҳадсу гумонҳо дар бораи ояндаи раҳбарияти Чеченистонро ба бор овард, чун аз муддатҳо пеш дар бораи бад шудани саломатии Рамазон Қодиров ва нақшаҳои ӯ барои интиқоли қудрат ҳам овузаҳое ба гӯш мерасанд. Дар бораи ин ки чӣ гузашт ва вазъияти имрӯза чӣ гуна аст, ҳамкорам Хиромон Бақозода суҳбат мекунад. дар садамаи ҳафтаи гузашта дасти кам як мошин аз корвони мошинҳои Қодиров хурдӣ ба як мошини дигаре бархӯрд. Як сабаби садама ин будааст ки мошине аз корвони Адам Қодиров дар ранги сурхи чароғак ҳаракат кардааст. ҳанӯз дақиқ маълум нест ки худи Адам дар сари чанд бар буд ва ё ӯ мусофири он мошин буд. маълум шуд ки корвони мошинҳо иштирокдори зодрӯзи Ҳамзат Қодиров, бародарзодаи Рамазон Қодиров буданд ки 29-солагии ӯро ҷашн мегирифтанд. корвони мошинҳо бо суръати баланд мерафт ва як мошин ба садама дучор шуд. бар асоси баъзе хабарҳо як нафар ронандаи мошине ки ба он бархӯрданд ҷон додааст. дар навбати аввал Адам Қодирову 3 муҳофизаш ба беморхонаи Грозный ва аз он ҷо ба Москав бурда шуданд. бар асоси гузоришҳо тахминан 18-20 нафари дигари дар ин бархӯрди корвони мошинҳо осеб дида бистарӣ ва дертар аз беморхона ҷавоб дода шуданд. чандин манбаъ гуфтанд ки ҷароҳатҳои бардоштаи Адам Қодиров ҷиддӣ буданд, вале нисо як рӯз баъдаш навишт ки ба ҳаёти ӯ дигар чизе таҳдид намекунад. як манбаи радиои Озодӣ гуфт ӯ беҳуш ва дар утоқи эҳёгарӣ аст ва манбаи дигар гуфт ки пеш аз ба Москав бурда шуданаш Адам ба ҳуш омад. оё дар бораи Адам ва дигар фарзандони Қодиров чӣ маълум аст ва чаро таваҷҷӯҳ ба шахсияти ин ноболиғ чунон зиёд шуд? Рамазон Қодиров 12 фарзанд дорад ва чанд нафари онҳо аз ҳамсараш медни ҳастанд ки бо ӯ 30 сол зиндагӣ кардааст. фарзандони боқимонда аз занҳои дигараш мебошанд. Адамро фарзанди хурдӣ ва дӯстдоштатарини Қодиров меноманд. ҳанӯз ӯ 18 сола набуд ки падараш ба ӯ мақомҳои калонеро тақдим кард. аз ҷумла аз ноябри соли 2023 раҳбари хадамоти амнияти падараш Рамазон Қодиров, аз апрели соли 2025 дабири шӯрои амнияти Чеченистон аст ва назорат ба кори ҳама идораҳои ҳифзи тартиботу қонун, умури хайрия ва ҳам андоз ба дӯши ӯ аст. дар синни ҷавонӣ ӯро бо нишони қаҳрамони ҷумҳурии Чеченистон қадрдонӣ намуданд ки баландтарин мукофоти давлатӣ дониста мешавад. ҷоизагирии Адам Қодиров дар ҳоле буд ки аллакай чандин ҳодисаи даст ба хушунат задану дағалона вайрон кардани қонун ва ҳуқуқи инсон аз ҷониби шахсан худи ӯ расонаӣ шудааст. яке аз чунин ҳодисаҳо ёд дошта бошед, вориди як боздоштгоҳе дар Русия шуда латӯкӯб кардани як сокини гумонбар дар оташ задани Қурон буд ки мавриди танқиди зиёд нафароне қарор гирифт. Қодиров он замон 15 сола буд. мунаққидон мегӯянд ки худсариҳои аз ҷониби падараш иҷозат додашудаи Адам аз он ҷост ки Рамазон Қодиров барои ҳифзи қудрат дар Чеченистон аз президенти Русия Владимир Путин замонати қудрат гирифтааст. чунин ишораҳо вуҷуд дорад ки Адам дар навбати ворисӣ ба қудрат дар Чеченистон дар чашми Рамазон Қодиров дар навбати аввал қарор дорад. ҳарчанд конститутсияи Чеченистон мегӯяд раҳбари ҷумҳурӣ бояд на камтар аз 30 сола бошад ва ҳамакнун маълум нест ки оё вазъи сиҳати Адам Қодиров чӣ гуна асту то куҷо ин нақшаҳои дарозмуддати Рамазон Қодиров барои такя кардан ба писари хурдӣ амалӣ мешаванд. ташаккур. ҳамкорам Хиромон Бақозода буд ки дар бораи номуайяниҳо оиди интиқоли қудрат дар Чеченистон дар пасманзари хабарҳои ба садамаи нақлиётӣ дучор шудани писари Рамазон Қодиров ва бад будани саломатии худи ӯ суҳбат кард.